салому алайкум дӯстони гиромӣ, кадоме ки мехоҳад ки security guard яъне ки муҳофиз кор кунад, охрани кор кунад дар давлати чи Амороти Муттаҳидаи Арабӣ, махсусан дар чи Амороти Абу-Даби. ҷойи кор ҳастад барои касе ки мехоҳад ки security guard кор кунад, муҳофизи амниятӣ бошад, чи дар ҳамин вазифа тақдим кунад. ин вазифа чи ҳастад? мебинем ша тарҷумаро медиқем дар бораш ки мора бигӯяд посбони амниятӣ дар киҷо дар шаҳри Абу-Даби. хоб шумо мехоҳед ки ба дастаи мо ҳамроҳ шавед ки фарқ мекунад чи ки ба дастаи ҳамроҳ шавед ки фарқ мекунад, яъне ки чона таъриф мекунад. дар Security Guard Middle East як ширкати пешбарии соҳаи гвардияи амниятӣ ба хадамоти патрулӣ дар ҷустуҷӯи гвардияи амният аст. хулас дар бораш гап мезанад 10,000 коргар доранд. аммо вазифаҳои шумо чӣ мешавад? барои таъмини бехатарӣ биноҳои минтақаи таъминшуда посбонӣ мекунед, камераҳои назоратӣ, системаҳои ҳушдорӣ, хоб пешгирӣ кардани фаъолиятҳои ғайриқонунӣ, ба ҳушдориҳо ё даъватҳои кӯмакӣ фавран посух диҳед. дар ҳамин бора чӣ мекунед? Мехонед дар бораш. талаботи шумо чи иҷозатномаи эътибори посбонии амниятӣ дошта бошед, шаҳодатномаи мактаби миёна дошта бошед, таҷрибаи қаблӣ дар кори амниятӣ, хадамоти амниятӣ дошта бошед, қобилияти кор дар смена ва мутобиқ шудан ба ҷадвалҳои тағйирёбанда, муоширати қавӣ ва малакаҳои байнишахсӣ, тайёрии ҷисмонӣ ва қобилияти ҳалли ҳолатҳои фавқулода. манфиатҳои шумо чӣ мешавад? суғуртаи тиббӣ метатон, суғуртаи тиббие ки агар мабодо рафта худои накард касал шудед, тавобати бепул кунед. музди асосиш 2,000 дирҳам, яъне ки 2,000 дирҳам онҳо камтар маош наметаванд, балки болотарам мумкин бутанд, бастагӣ ба қобилияти худат дорад. ва инчунин иқоматгоҳи худатам, яъне будубошта дар давлати дар Амороти Дубай чикор мекунад, Абу-Дабида таъмин мекунад, яъне ки шумо ҳам метавонед кор кунед, ҳам зиндагӣ кунед дар давлати Амороти Муттаҳидаи Араб, яъне дар Дубай, дар Абу-Даби. барои тақдим кардан чи манфиатдор почтаи электронӣ ҳоло муроҷиат кунед, медиқед ва CV худтонро пур карда равон мекунед. орзуи муваффақият дорум ба тамоми касое ки тақдим мекунанд ва комёбӣ хоҳонам. зиндаву саломат бошед.